сокинони ободкору тамаддунсоз ва сарбаланди шаҳри Турсунзода дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз рӯи расму анъана ва урфу одатҳои миллӣ ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар сатҳи баланд таҷлил намуданд. дар рафти чорабинии идона ҳайати меҳмонон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Сурхондарёи ҷумҳурӣ ба мо дӯсту бародари Ӯзбекистон иштирок намуданд. меҳмононро дар Наврӯзгоҳ раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвиз Акрам, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода Салимзода Амонулло Файзулло ва дигарон ҳамроҳӣ намуда аз намоишгоҳи идона дидан карданд. дар намоишгоҳ намояндагони корхонаву ташкилотҳо, муассисаҳои фарҳангӣ, маорифу тандурустӣ ва шаҳраку ҷамоатҳои шаҳри Турсунзода маҳсули меҳнатидастони худро ба маърази тамошо гузоштанд. ба бар намудани либосҳои миллӣ, оростани хони идона бо навъҳои гуногуни таомҳои миллӣ, оро додани хонаи навъарӯсон ва симои маликаи Наврӯз яке аз рамзҳои ин ҷашни бостонӣ маҳсуб ёфта, инъикосгари фарҳанги ғании рӯзгордорӣ, либоспӯшӣ ва ҳунармандии тоҷикон мебошад. ما سلامی از فضای این وطن آورده‌ایم چون پیام پیشوا بر انجمن آورده‌ایم. دختر تاجیک وطن دارد لباسی اطلسین، عاشقان و بلبلان بر این چمن آورده‌ایم. خوش بود امروز نوروز بر همه اهل نشست، از همه دلهای پاک ما این سخن آورده‌ایم. جشن بین المللی نوروز مبارک باشد هموطنان عزیز. Дорогие жители Республики Таджикистан, наша российско-таджикская школа уже второй год пребывает на территории республики. Каждый из русских учителей считает Таджикистан своим домом. Разрешите поздравить вас с таким национальным государственным праздником. Идатон Мубарак, Дустони Азиз, Наврузатон Мубарак. Всем здоровья, благополучия и мирного неба. наврӯз яке аз ҷашнҳои таърихӣ ва фарҳангии халқи тоҷик ба ҳисоб меравад. ба шарофати истиқлолу озодӣ ва бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суннату анъанаҳо, расму оинҳои Наврӯз оммавӣ гардонида шуд, ки онҳо ҳамчун падидаҳои дорои аҳамият ва арзиши умумибашарӣ ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба таври шоиста муаррифӣ карда шуданд. бо пешниҳоди Тоҷикистон ва дигар кишварҳои ҳавзаи тамаддуни Наврӯз 23 феврали соли 2010 Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид 21 мартро ҳамчун рӯзи байналмилалии Наврӯз эътироф кард. дар ҳамин ҷаласа Ассамблеяи Генералӣ аз қарори ЮНЕСКО аз 30 сентябри соли 2009 дар бораи шомил кардани Наврӯз ба феҳристи репрезентативии мероси фарҳангии башарият истиқбол кард ва ин ҷашни тамаддунофар байналмилалӣ гардид. соли 14 аст ки Наврӯз ҷашни бостонии миллии мо ва мардумони ҳавзаи тамаддуни он дар миқёси байналмилалӣ таҷлил мегардад. سر آمد و سر آمد نوروز با خیر آمد دنیا همه زیبا شد زیبا همه دنیا شد نوروز مبارک باد نوروز مبارک باد نوروز علامه فروز 2024 وطن عزیز ما با بخت صحت سلامتی مردم بیارد اللهم کشت کارا با الله برکت یاد اللهم سال 2024 سال نو اشتکار نو همه با برکت یاد وطن تاجیکستان عزیز ما با همه وقت تنجی امانی برقراری نصیب کند. سلامت باشید. Сегодня мы празднуем международный праздник Навруза. Я хочу всех жителей поздравить с праздником Навруза, желаю счастья, удачи и процветания. В связи с праздником мы сегодня выставили выставку нашей школьной формы и другой продукции. наврӯз инчунин ҷашни кишоварзон аст ва онро аз ҳама бештар аҳли киштукор яъне рӯзирасонҳои мардум интизорӣ мекашанд. деҳқонон ба хотири фаровонии дастурхони мардум корҳои баҳориро вусъат медиҳанд ва ҳар рӯзи мусоидро самаранок истифода карда барои ба даст овардани ҳосили фаровон ба замин донаи умед мепошанд. густаришу ситоиши хираду дониш ва муҳаббату самимият дар байни одамон, сулҳу субот миёни қавму миллатҳо ва шодиву нишоти ҳамаи афроди ҷомеа моҳият ва фалсафаи зиндагисози Наврӯз аст, ки таи ҳазорсолаҳо ба мардуми тоҷик ва халқҳои дигар хизмат кардааст.
маҳз ба ҳамин хотир ин ҷашни бостониро дар тамоми манотиқи мамлакат ва берун аз он хурду бузург бо шодиву нишод ва дастҷамъона таҷлил мекунанд. базми гул боз ба гул дар чамани наврӯз аст. тоҷикистон ватани наврӯз аст. мо духтарони шаҳри турсунзода кулли мардуми шарафманди ҷумҳурии тоҷикистонро бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз табрику шодбош мегӯем. мо мардуми шаҳри турсунзода бо ҳамроҳии манами занҳо бахшида ба ҷашни наврӯз суманак омода намудем ва бо ниятҳои орзуҳои ширин ки то ин ки тоҷикистони мо обод бошад, доим гулгулшукуфон бошад, тинҷию амонӣ бошад ва бо ин суманаки пухтаи мо комашонро ширин намоянд ва орзу менамоем ки то наврӯзи оянда тамоми мардуми шарифи тоҷикистонро зинду саломат бо тани ҷони сеҳат расонанд. дар бахши тантанавии роҳбарияти шаҳри турсунзода меҳмонону сокинонро ба ифтихори ин ҷашн табрику шодбош гуфта бошандагонро ба иҷрои анъанаҳои суннатии наврӯз даъват намуд то ин ки дар ободониву осоиштагӣ ва гирифтани самараи нек дар соҳаи кишоварзӣ инчунин тозаву озода нигоҳ доштани маҳалли зист саҳмгузор бошанд. ҳамдиёрони азиз, меҳмонони гиромиқадр, ҳамаи шуморо ба муносибати фарорасии ҷашни наврӯзи байналмилалӣ самимона табрику таҳният гуфта орзуманди онам ки баҳор ва ҷашни фархундаи наврӯз имсолу солҳои дигар ба кишвари бииштосои мо шодиву нишод, кушоишу дастовардҳои нав ва баракату фаровонӣ орад. боиси хурсандист ки имрӯз дар тантанаҳои идонаи сокинони шаҳри турсунзода ба истиқболи ҷашни байналмилалии наврӯз намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри турсунзода муҳтарам салимзода амонулло файзулло, вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам холмуҳаммадзода солиҳа ва аз вилояти сурхандарёи ҷумҳурии дӯсту бародари ӯзбекистон як қатор меҳмонҳои олиқадр ташриф оварданд. аз номи кулли сокинони меҳнатдӯст ва меҳмоннавози шаҳр меҳмонони олиқадро ба шаҳри турсунзода самимона хайрамақдам мегӯям. хушомадед меҳмонони азизу гиромӣ, хуш келибсиз азиз меҳмонлар. ҳоло сухан ба намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри турсунзода муҳтарам салимзода амонулло файзулло дода мешавад. марҳабо устоди азиз. эҳёи наврӯз ва ҷашни байналмилалӣ табдил додани он боиси боз ҳам боло рафтани нуфузу обрӯи тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ гардид. моро водор месозад ки суннатҳои ахлоқию маънавӣ ва иҷтимоии фарҳангии онро мин баъд низ инкишоф диҳем, онҳоро ба ҷаҳониён бештар муаррифӣ намоем. ҳозирини гиромӣ, орзуманд ҳастам ки баҳору наврӯзи имсола ба сарзамини мо бо шодиву хуррам ва пайку баракати худ қадам гузошта барои сокинони мамлакат аз он ҷумла шаҳри бостонии турсунзода аз ҷумла кишоварзони ҷумҳурӣ барору комёрӣ ва файзу нусратҳои навро насиб мегардонад. бори дигар ҳамаи шуморо ба ифтихори фарорасии ҷашни байналмилалии наврӯз самимона табрик мегӯям. бигзор наврӯз ба хонаи ҳар як кадоми шумо пайку муждаи иқбол ва бахту саодати тоза биёрад. наврӯзатон фирӯз бод, ҳар рӯзатон наврӯз бод. сухани табрикотии навбатӣ ба ҳокими ноҳияи деҳнави ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам илҳом аброров дода мешавад. марҳамат. Navruzda hech kim uyda o'tira olmaydi. Ayniqsa shahar va qishloqlarda o'tkaziladigan xalq sayllari, an'anaviy milliy o'yinlar, kurash, ko'pkari musobaqalari ham amaliy san'at ko'rgazmalari bilan bayramga o'zgacha mazmun baxsh etib kelingan. Hozir mana shu qadriyatlarimizdan biri bo'lgan urf-odatlarimizni, mana shu kabi holatlarni o'zimiz guvohi bo'ldikki, mana Tursunzoda nohiyasida tashkil etilgan mana shu Navruz saylini ko'rganimizda mana shuni guvohi bo'ldik albatta. Bu fazilatlar tufayli sizning Tojikiston diyoriga Navruz bayramiga kelganimiz ham buni yaqqol misoli bo'la oladi. Yana bir bor sizlarni Navruz umumxalq bayrami bilan chin dildan muborakbod etaman. Har ro'zaton Navruz bod, Navruz oton firuz bod.
Rahmat azizon do'ston. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. сипас барномаи театри кунонидашудаи фарҳангӣ ки баҳори файзбор, наврӯзи аҷам, ваҳдату ягонагӣ ва оромиву соҳибистиқлолии мамлакатро таҷассум мекард, аз ҷониби аҳли ҳунари шаҳри турсунзода пешниҳоди ҳозирин гардид.